дар донишкадаи иқтисод ва савдои донишгоҳи давлатии тиҷоратии Тоҷикистон 12 нафар дар ҳайати 3 факулта фаъолият менамоянд. раёсати донишкада барои тайёр намудани кадрҳои дорои унвони илмӣ таваҷҷӯҳи аввалин дараҷа медиҳад. аз ҷумла дар соли 2019 14 нафар устодони донишкада рисолаҳои номзадӣ ва 1 нафар рисолаи доктории худро ҳимоя намуданд. бо 3 нафар устодони донишкада муҳокимаи пешакиро гузашта барои ҳимояи рисолати худ дар шӯрои диссертатсионӣ иҷозат гирифтанд. гуфт зимни суханронии худ директори донишкадаи иқтисод ва савдои донишгоҳи давлатии тиҷоратии Тоҷикистон Олимӣ Рауф Латифзода. Рауф Олимӣ инчунин қайд кард, ки дар соли 2019 нақшаи қабули довталабон ба донишкада, ки аз як тараф Маркази миллии тестӣ назди президенти ҷумҳурии Тоҷикистон гузаронида мешавад, 112% иҷро гардид. соли таҳсилии 2019-2020 бошад, ба донишкада 1156 нафар дохил гардиданд. донишкада имрӯз бо зиёда аз 220 корхонаҳо, ширкатҳо, бонк, муассисаи ташкилотҳо, мақомоти иҷроҳо ва мақомоти идоракунии маҳаллии давлати шаҳрномаҳои дуҷониба оид ба таҷрибаомӯзӣ дорад. қисме аз таҷрибаомӯзон баъд аз хат дар он ташкилот ва корхонаҳо бо кор таъмин мешаванд. аксари хаткунандагони шӯъбаи ғойбона бошад, имрӯз бо худашон бо ҷои кор таъмин мебошанд ва танҳо барои баланд бардоштани тахассус ва малакаи касбӣ дар донишкада таҳсил. гуфта шуд, ки донишкада бо зиёда аз 200 корхона, ширкат, бонк, муассисаҳо, ташкилот, мақомоти ҳифзи ҳуқуқ ва мақомоти идоракунии маҳаллию давлатӣ шартномаҳои дуҷониба оид ба таҷрибаомӯзӣ дорад. қисме аз таҷрибаомӯзон ба дастхатм дар он ташкилот ва корхонаҳо бо кор таъмин мешаванд. аксарияти хатмкунандагони шӯъбаи ғойбона бошанд, худ бо ҷои корӣ таъминанд ва танҳо барои баланд бардоштани тахассус ва малакаи касбӣ дар донишкада таҳсил доранд. раёсати донишкада барои тайёр намудани кадрҳои дорои унвони илмӣ таваҷҷӯҳи аввалин дараҷа медиҳад. аз ҷумла таваҷҷӯҳ кунед, дар соли 2019 бошад, дар як сол 14 нафар устоди донишкада рисолаҳои номзадии худро дифоъ карданд. ин яке аз бениҳоят бурдбории калом мебошад. дар як адад донишгоҳ мумкин 5 нафар, 6 нафар то 7 нафар яъне ки ҳимоя кунанд. яки соли гузашта бошад, дар соли 2019 бошад, фақат 14 нафар устодон рисолаи номзадии худро ҳимоя карданд. 1 нафар рисолаи доктории худро ҳимоя. Олимӣ Рауф Латифзода инчунин иброз дошт, ки ҳоло дар донишкада 17 гурӯҳҳое, ки дар онҳо ҳамаи фанҳо бо забони англисӣ таълим дода мешаванд, амал мекунанд. мавсуф қайд кард, ки чунин тарзи таълим дар сатҳи ҷумҳурӣ танҳо дар донишкадаи иқтисод ва савдои донишгоҳи давлатии тиҷоратии Тоҷикистон дар шаҳри Хуҷанд амал мекунад. устодону донишҷӯён барои мубодилаи таҷриба ба донишкадаҳои хориҷии кишвар низ сафарбар мегарданд. аз ҷумла чанде пеш яке аз омӯзгори бо таҷрибаи ин донишкада Манижа Атохоҷаева толи 14 рӯз ба донишҷӯёни давлати Итолиё аз забони англисӣ дарс гуфтааст. рӯзноманигорон аз Манижа Атохоҷаева доир ба мубодилаи таҷрибаи ин омӯзгор пурсон шуданд. Основная цель моя заключалась в том, что я должна была преподавать экономические предметы на английском языке американским группам. Американская группа, она состоит из тех студентов, которые приезжие в основном из разных городов самой Италии, и из Америки, Африки, Индии. Ну, можно сказать, international group, интернациональная группа. И сперва моя деятельность заключалась в том, что вначале, до обеда, я преподавала студентам-магистрантам. Преподавала экономику Республики Таджикистан, в основном предметы экономические на английском языке. В ходе проведения лекций я задавала вопросы студентам европейским, но у них по правилам лекция проводилась только рассказывает преподаватель, студент слушает, задает, если хочет, вопросы. Если нет, он просто сидит и слушает преподавателя. Одна лекция состоит из 2 часов, и в целом я в течение 2 часов объясняла свою тему, но также хотела узнать мысли, its own opinion, и основную их мысль, о чем они, какие у них предположения о нашей экономике, да, и какие у них предположения о своей экономике. Я хотела узнать также и их мысли, потому что мне, конечно, интересно, представляя Республику Таджикистан, я хотела также узнать их мнение о European countries.
инчунин қайд гардид ки донишкада бо зиёда 60 донишгоҳҳои аврупо, иёлоти муттаҳидаи амрико, осиё ва иттиҳоди давлатҳои мустақил созишномаҳои ҳамкорӣ дошта устодону донишҷӯён ва магистрон тибқи барномаҳои Erasmus, Mundus, Target 1 ва 2, Tempus ва лоиҳаи FLEP метавонанд такмили ихтисос ва таҷрибаомӯзиро дар кишварҳои хориҷӣ ба роҳ монанд. ҳамчунин бо мақсади зиёд намудани аудиторияҳо барои донишҷӯён корҳои омодагӣ дар яке аз биноҳои зиёдаистода таъмиру азнавсозӣ рафта истодааст. Ба ин раванд аллакай 135 000 сомонӣ масраф шудааст. Директори донишкадаи иқтисод ва савдои Донишгоҳи давлатии тиҷоратии Тоҷикистон Олимӣ Раuf Латифзода дар фарҷоми нишасти матбуотӣ барои иштироки фаъолона барои рӯзноманигорон арзи сипос баён кард. Гузориши Парвин Аҳрор ва Нодирин Симзод барои барномаи иттилоотии Паёми рӯз.